агарчи инсон дар рӯи замин боҳуштарин мавҷудот ба ҳисоб меравад, баъзан вақт одамон боз корҳои беҳудаву ахмақонае мекунанд, ки одамои дигарро ба ҳайрат меандозад. гузашта аз ин амалҳои онҳо фавран мунҷар ба пушаймонӣ ва шармандагӣ мегардад. илова бар ин, мардуми тамоми дунёро ҳар он касе ки онҳоро тамошо мекунад мавриди ханда қарор мегиранд. салом дӯстони азиз, хушомадед дар канали Некатоб ва мавзӯи видеои имрӯзаи моро шумо аллакай фаҳмидед. зангуларо пахш мекунем, обуна мешавем, як лайки дигар ва навора сар мекунем. рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди нека. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. дар кишвари Гена ғарбии Африко, Алфа Конде аз соли 2010 то соли 2021 раисҷумҳури ин кишвар буд. биёед якҷоя ҳамакаса ҳамон воқеаро тамошо мекунем, ки мунҷар ба пушаймонии ӯ гардида буд. дар ин навор чӣ гуна ки мебинем, дар соли 2017 президенти ҳамон вақтаи ҳамин кишвар суруди миллиро хаёли ягон намуд оҳанги худ кард ва ба рақсидан шурӯъ кард. аммо чӣ тавре ки мебинем, пас он касе омада ба ӯ гуфт, ки ин суруди миллӣ аст, метавонӣ худро ғам надиҳӣ. ин ҷаноб дарҳол ҳангоми шунидан рост истод. барои донистанатон ёдрас мешавем, ки фармондаҳе ки пушти ин мард чатр ба даст дорад, бо зурии аслиҳа тавонист, ки власти ҳамин кишварро ба даст гирад ва то инҷониб раиси ҷумҳур аст. як завҷи амрикоӣ Стефан Валакер дар июли соли 2021 барои сипарӣ кардани моҳи асал ба ҷазираи Кови рафтанд. дар ин муддат буда, ки як фили баҳрии хобидаро ламс карда аксбардорӣ дошт ва гузашта аз ин мехост, ки ҳамзамон барои тиктокаш як видеое сабт кунад. аммо аз чӣ бошад, ки ҳангоме ки ин зан дар назди ӯ истода буд, ин шери обӣ ба ӯ ҳамла кард. чӣ тавре ки мебинем, хушбахтона ӯ муваффақ ба фарор гашту худро наҷот дод. аммо инро ҳамчун кадри пушаймонӣ ба ҳисоб меравад. гузашта аз ин онҳо ин видеоашонро дар тикток партофтанд ва ин балои ба сарашон гашт. пас аз он онҳо фаҳмиданд, ки ин ягон шери дарёӣ маъмулӣ набуда, балки бениҳоят кам мондааст, яъне намудҳои нодири онҳо мебошад ва ҳамагӣ дар саросари уқёнус, яъне дар саросари дунё ҳамагӣ 1400 дона мондааст. пас аз он созмони миллии байналмилалии уқёнусӣ ва ҷавӣ баъд дар мавриди онҳо таҳқиқотро шурӯъ карданд ва ин завҷро ба 5 сол зиндон ва $50,000 амрикоӣ ҷарима бастанд, ба хотире ки ин ҳайвони камёбу нодирро онҳо озору азият ва нороҳат карданд ва ҳоло маълум нест, ки ин парвандаи онҳо то куҷо хоҳад расид. гузашта аз ин онҳо аллакай узрхоҳӣ карданд ва гумонам ин бечораҳо ҳатто тасаввур ҳам намекарданд, ки бо як даст расондан ба ин ҳайвони обӣ ин қадар онҳо пушаймон шаванду балое ба сарашон ояд. аз ҳамин сабаб фаҳмида мешавад, ки ба ҳар куҷое ки меравед, пеш аз оне ки ба чизе ва ё касе даст расонед, бояд қонуну қоидаи он минтақаро омӯзед. дар июли соли 2021 ин кадри навбатие ки шумо мебинед дар тикток паҳн шуд, ки дар он дида мешавад як даставка ғазои супоришшударо, ки як духтаре дархост карда буд, ба хонаи ӯ оварда мешавад, аниқтараш ба назди дараш. ва дери нагузашта бехабар аз он, ки ӯро камераи назоратии ин хона сабт дорад, қуттии дархостшударо мегузораду як чизи дигарро аз ҳамин назди хона мебардораду мебарад, аниқтараш дуздӣ мекунад, он ҳам бошад дар рӯзи равшан. зане ки ин наворҳоро тамошо карда буд, вобаста ба ин факту далелаш ба полис шикоят кард ва албатта бурд кард. чӣ гуна ки мебинед, пас аз он лаҳзае ки духтар ба полис занг зад, полисҳо дарҳол ба ҳамон ресторане ки ӯ аз он ҷо хӯрок дархост карда буд рафтанду ин марди дӯзро дастгир карданд. як мард аҳли Лансвилли, Флорида, як камераи оддӣ дар паси дари худ насб кард ва ба хусураш гуфт, ки ӯ камерае насб кардааст, ки бо тариқи сканери чашм кор мекунад, яъне чашмро наздик мекунӣ, дар ҳуй мешавад. ва хусури бечорааш бошад ба гапи ин домоди шухаш бовар карда, ҳангоме ки хост дохили хона шавад, як рӯз омада чашми худро наздики камера кард, ба умеде ки ӯ чашми ӯро сканировать кунад ва дарро боз кунад. ин хусури бечорааш пас аз чанд талоши беҳудааш фаҳмид, ки ӯро масхара карда истодааст ва ӯ шикори камераи махфии ин хона шуд. бечораи мард баъд аз оне ки фаҳмид, ки бо ӯ масхарабозӣ доранд, гашту рафт ва домодаш ҳам бошад шарм накарда ин наворо дар фазои маҷозӣ, яъне интернет паҳн кард.
як фокуси Кореяи Ҷанубӣ Чой Ҳуюн ҳамчун як фокусгари машҳури ҷаззобу боҳуши ҳамин кишвар ба ҳисоб меравад. Аммо дар сентябри соли 2017 ҳодисае бо рух дод, ки ӯ маҷбур ба тавба шуд. Барои нишон додани як фокусаш дар як барномааш овозхони машҳури ҳамин кишварро бо номи Ли Ҷин Сулро интихоб кард. Тибқи нақша ин фокусник бояд қафасро оташ зада, сипас онро бояд бо ҳамон латтае ки дар болоаш буд пӯшонад ва вақте ки латтаро аз болои ин қафас бояд ҳуй мекард, ҳамон духтар яъне овозхон дар дохили ӯ бояд пайдо мешуд. Ҳамон ин духтар бошад аз корҳои ӯ сарфаҳм нарафта, қабл аз вақташ ҳамон фанере ки ӯ дар пасаш пинҳон шуда будро боз карду ҳам ӯро ва ҳам худро шарманда сохт. Ва ин намоиши зиндаи ӯ яъне ҳамин фокусник ӯро шарманда карду меҳнатҳои чандсолаи ӯро барбод дод ва ҳама фаҳмиданд ки ӯ як маккор аст ва дигар аз дасташ ғайри фиреб кардани мардум чизе намеомадааст. Шумо тасаввур кунед ки дар дилаш чӣ қадар ин духтарро дашном дода истодааст ва дар лабонаш бошад ханда. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба охир расид. То наворҳои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.